Мо бояд яқин дошта бошем, мо яқин бояд дошта бошем, ки шавҳаро озор доданаш моро фардо Парвардигор ҷаҳаннам медурорад. Агар яқин надошта бошӣ, ин як афсона дар назарат. Мо яқин доштагӣ бошем, ки задани зан ҳаромай. Мо яқин бояд дошта бошем, ки дашноми зан ҳаромай. Мо бояд яқин доштагӣ бошем, касе дашном метия, ӯ фосиқай, ай чорчӯбаи шариат мебурояд. Мо бояд яқин доштагӣ бошем, ки занҳо вақте шавҳароро озор метиҳанд, озорҳои бемаънӣ метиҳанд, ҷошон ҷаҳаннамай. Ҳатто дар ҳадиси гавҳарборшон омадагӣ буда, ҷаноб пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки ҳазрат гуфтанд: ай се тоифа Худо ва малоикаҳо безорай ва мани пайғамбарам безорум. Гуфтанд: кияй онҳо? Гу: ай ҳамун имоме, ки мардум бадуш мебинаву ин ҳамин маҷбурӣ омада меҳробда шиштай, минбарда шиштай, мардум дӯст намедоранд ша, лекин мебиёяд, ба воситаи барномасозию ҷӯрабозиёш мебиёяд, ҳамин вазифада мешинад, ҳеҷ кас вай бартараф карда наметонам. Дуюм гуфт: ҳамун зане, ки ибодати Худоро мекунад, зани мусулмона, лекин шавҳарш айвай розӣ, шавҳарша ғам метиҳад. Худову пайғамбар ва малоикаҳо, гу, ин зан безоранд. Яъне барои ана ҳамин анамида яқин кардан дар корай. Ман ҳамин ҷа мо омадем, қадамотона Худо муборак кунад. Бояд мо яқин доштагӣ бошем, ки ҳар касе, ки дар маросими хурсандӣ бародараш, дар маъракаи хурсандӣ бародараш хурсандӣ мекунад, вай имонаш комилай. Ҳамида бояд яқин дошта бошем, ки ҳаққай ҳамин. Агар мо яқин надошта бошем, агар мо бовар надошта бошем, мо бояд яқин доштагӣ бошем, ки дар гур моро ду малоика мепурсад. Агар инсон инам хеле нерӯ дар баданаш биёяд, ки вай гуноҳ намекунад, вай метарса ай Худо ва дар пешгоҳи ӯ Парвардигори ҳақ кори ношоиста карда наметонад. Агар ӯ фаҳма, ки дар пеши падар беҳурматӣ кашидан одам оқ мешавад, модарро озор додан одам ҷаҳаннамӣ мешавад, ҳамсояро озор додан одам ҷаҳаннамӣ мешавад, одам дизда ҷаҳаннамӣ мешавад, одам хиёнат кунад ҷаҳаннамӣ мешавад, одам мақсад ғайбат кунад ҷаҳаннамӣ мешавад, агар ҳамида яқин доштагӣ бошад, чӣ хел гуноҳ мекунад? Аввалин ахлоқи Расулуллоҳ яқин будааст. Мо бояд яқин дошта бошем, ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки ҳар касе бо бародари мусулмонаш даст ба даст салом мекунад, ҳамин дастошо кафш ай каф ҷидо накарда, Худованд тамоми гуноҳҳои ду мусулмонро мебахшад. Бояд мо имон дошта бошем. Анаминда мо бояд яқин дошта бошем, имон дошта бошем, ки саломи мусулмон, алеки мусулмон, оғиши мусулмон вақте хандидау ба меҳр гуноҳи моро мерезонад. Ин маъракаву барои ҳамин ай аввалин ахлоқи Расулуллоҳ яқин будааст. Домоди муҳтарам, шумоам доне, ки ай ҳамин рӯз иборат зан амонати Аллоҳ ай. Ина Худованд шумода амонат додай. Ин амоната пага шумода Худо мепурсад. Шумо бояд хушахлоқ боше, шумо бояд хушгуфтор боше. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: خياركم خياركم لنسائهم. Беҳтарини уммати ман аз мардо касе ҳастае, ки занаш хеле хушахлоқай. Беҳтарин уммати ман касе ҳастае, ки занаш хеле хушрафторай. Вақте ки мо хушахлоқу хушрафтор бошем, уммати ҷудокардаи пайғамбари Худоем. Ида яқин дар корай. Инда бояд мо дудила набошем, имон дошта бошем, ки чиё ҳақай. Дар ҳар ҷой ахлоқ бояд зиёд гап занем, аз тарбият зиёд гап занем, барое ки дунё имрӯз беҳад пеш рафтеста, дунё имрӯз беҳад пешравиай. Агар ай ахлоқи пайғамбар, ай оини пайғамбар, ай таълиму тарбияи классикомон гап назанем ку, дар 10 сола, 15 солаи охир насли ёши мо ҳама ино ваҳшӣ калон мешаванд, ино беҳурмат калон мешаванд, ино беиззат калон мешаванд, ино қадри падару модардониро намедонанд, ино қадри келиндорию қадри домодориро намедонанд. Яқин бояд доништа бошем. Ҳар одама тобутша мемонанд, ҳамаи мо шумо мусулмонем, болои тобутша мегӯянд, ки ҳаққуллоҳ ҳаққул абд. Ай Худо агар қарздор бошад чизе, дар Худо месупоремша. Агар касеро озор дода боша, касеро шиканҷа карда боша, касеро қарзша гирифта боша, ба шоҳиду далел биёяд, битея, ки ҳаққил абд мо Худо намебахша. Бародаро, ҳаққил абд ҳаминай. Занҳо агар берозигӣ шавҳар раванд, шавҳаро агар берозигӣ зан раванд, хуштомано ай келино нороз раванд, келино ай хуштомано нороз раванд. Бисёр мо хуштоманое дорем, ки бадзабонанд. Хуштоманҳои бемаъниам имрӯзо бисёре пеш мода шикоят мебиёянд, бе ҳичи, бе ягон далелу мантиқ. Инами ҳавасу орзуҳои бемаъни, нафспарастӣ қади ҳама фарзандои мардум келиноро ғам метиҳанд. Ино ҳам пага ай дунё гузаранд, келино нороз бошанд, ино ҳам назди Аллоҳ, валлоҳи, ҷавоб метиҳанд. Вай келин шуда омада, ваям бандаи Аллоҳ ай, ваям амонати Худо ай. Надонист, нишонаш метаҳӣ, карда натонист, нишонаш метаҳӣ. Хусуру хуштоман вазифаи муаллима дорад. 5 сол, 10 сол барои ӯ пухту паза нишон метавад, одами хуб шавад. Барои ҳамин баъзе инсонҳое ҳастанд, ки тарбияро надидиянд, тарбияи сари дастархона надидиянд. Пайғамбари мо омад, ҷонварои ваҳшии араба тарбия кард, одам кард. Келин хона мебиёяд, бояд мо ӯро тарбият кунем. Домод хона мебиёяд, бояд ӯро мо тарбият кунем. Худову Расулу бисмилло нишон теем. Мо мусулмонем. Ахлоқи ҷаноби пайғамбар ҳамин буда, азизо, ҳама монда. Ин яқинай. Агар мо яқин надошта бошем, дин маъне надорад. Бояд мо яқин дорем, ки ҳаққай Худо, азобуш ҳаққай, малоикаш ҳаққай, ҷаннаташ ҳаққай, дузахташ ҳаққай, қабр азобуш ҳаққай. Бояд мо кӯшиш кунем, ки ҳаққуллоҳу ҳаққулабда хушрӯ ба ҷо биёрем, ай мо касе хафа нарава, баъди мурдаамон дуои некмон кунанд. Ин масъалаҳоро бояд ҷиддӣ бинем. Хусусан думоди муҳтарам, ҳамаи намунаи зиндагиро келинаи шумо мегирад. Шумо агар бомдод хонде ку, вай келин бомдод мехонад. Шумо агар панҷ вақт намоз хонде ку, вай намоз мехонад. Шумо ҳаққи ҳалолу ҷавонмард боше, вай шумо ин унса мегирад, зеро ин ки хуҷаин акнун марда ёфта зиндагӣ. Мард агар папирос каша, мард агар, мақсад, дигар машрубот нӯша, мард агар бангдонаву ҳазорҳо таблеткаҳои маишӣ хӯра, мард бенамоз бошад, ай вай пага чӣ гуна фарзанд ба дунё биёяд? Чӣ гуна зан вай итоат кунад? Зани ба имон дар ҳамин гуна мардҳои фосиқ ғариб будай. Бародарои исломӣ, муъминини Худо, ҳаматон ба ин маъракаи хайр хуш омадем. Хушнудии мусулмон дар ҳаққи мусулмон ин далолат мекунад, ки ӯ мусулмон имони комил дорад. Мусулмон вақте дар ҳаққи мусулмон хирсанд шава, дар тӯи мусулмон хирсанд шава, дар маъракаи мусулмон хирсанд шава, бародараш вақте дар як неъмат мерасад хирсанд шава, далолат мекунад, ки вай инсон имони комил дорад. Мусулмон вақте барои мусулмон зиқ шава, дар мусибати мусулмон зиқ шава, болои сараш як зиқӣ мебиё, инам зиқӣ куна, ҳамдардӣ баён куна, чизе ки аз дунё дар ӯ мераса, ки ӯра зиқ мекуна, бародаршам зиқ шава, зиқ шудан дар ҳаққи мусулмонам далолат мекунад, ки мусулмон имони комил доштааст. Иними дини мо ай ҳамин ҷа сар мешавад, ки ахлоқа бинем. Ҳар яки мо дар шикасти мусулмон мо бояд зиқ шавем, дар пешравии мусулмон бояд мо хирсанд шавем. Ана ҳамин далолат мешавад, ки мо имони комил дорем. Ҳар касе ки агар дар мусулмон ба воситаи кина, адоват, душманӣ, буғз, бахилӣ, чӣ қадар аъмолҳои шайтонию аъмолҳои имрӯз аз ахлоқу тарбият дура мусулмона ғам метиҳанд, ира нағз донем, ки пайғамбармон ҳазрати Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам дуои қуръонианд, ки пайғамбармон дуо кардагӣ будааст, ки ربنا لا تجعل، Парвардигоро, нагардон، في قلوبنا، дар дили моён нисбати аҳли имон، غلا للذين آمنوا. Парвардигоро, пайғамбар дуо мекардааст, ки дар дили ман ҷой нате кинаву душманию адовату бухлу бахилира нисбати аҳли имон. Касе нисбати аҳли имон, касе нисбати мусулмон дар дуруни дилаш кинаву адовату буғз мегирифтааст, Худо бо ӯ қаҳрӣ мекардааст. Яъне касе ки дар дуруни дилаш бо мусулмон кинаву адоват мегирад, Худо бо ӯ қаҳрӣ мекунад. Ҳамеша ва ҳамеша бояд мо аз ҳасад, аз кина, аз адоват, аз бухл, аз бахилӣ эҳтиёт шавем. Чӣ ба пайғамбармон дуо кардааст, ки Парвардигоро, қалби мана нисбати аҳли имон ҳами хеле чиёра раҳ нате. Имрӯз шикасти мо дар бахилиай, шикасти мо дар чиай? Дар шикасти мо дар бахилиай, шикасти мо дар ҳасадай, дар душманиай. Мо бояд ҳамин корҳои, амалҳои разилаи иблисиай. Дар ҳар як давру замон мо муҳтоҷем. Ба гапи хуб, ба одами хуб, ба устодои адабиёт, ба устодои дин, ба муаллим, ба падарои хуб. Қасам ба Худо, ин қасами ҳонисия, ҳар як дақиқада мо муҳтоҷем ба як насиҳатгар. Имрӯз ана ҳамин маъракаҳои мо, шиштанои мо, маросими домодӣ, арӯсии мо, чизе ки набошад, бояд ҳатман як чиз аз ахлоқу тарбияву дину оин гуфта шавад, барое ки агар гуфта нашавад, дар бадани мо нерӯҳои хуб ҳаст, мисли ростгӯӣ, мисли меҳр, муҳаббат, садоқат, ҳурмат, иззат. Инҳо ба воситаи шайтон ва пайравои ӯ заиф мешаванд, заиф мешаванд. Ана ҳамин дар бадани мо ҳамин нерӯҳои будагиро ба ҳамин насиҳатҳо мо бояд ба қувват кунем. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадиси гавҳарборшон амр кардиянд, ки بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Ман пайғамбар барои ӯ шудам, ки як вазифаи ман ҳамина, ки шуморо ба ахлоқи инсонӣ оварда расонам. Нагуфтай ҳоли намоз, нагуфтай закот, нагуфтай ҳаҷ. Мега, гуфта, ман омадам, ки шуморо ба беҳтарин фарҳанг оварда расонам. Ман омадам, ки шуморо беҳтарин тарбият тем, беҳтарин ахлоқ тем. Мақсад аз ин тарбияву ахлоқ суҳбат кардестем. Келини муҳтарам, ин хонадонда шумо меҳмон шуда мебиёед, ба воситаи тарбияву ахлоқтон шумо ҳамаро ром мекунед. Ба воситаи ахлоқу тарбиятон шумо ҳамаро ба Худо ром мекунед. Ҳама шуморо дӯст медорад, ҳама шуморо ҳурмат мекунад. Шумо бо як ҳаракати безебтон, шумо бо як ҳаракати номашрӯътон, шумо бо як ҳаракате, ки агар безеб нишон диҳед, нағз доне, ки ҳама чеҳраҳо, ҳама чи аз шумо дур мешавад. Ҳамин қадар хоҳи хушнудии Худора, хушнудии Парвардигора, розигии Худоро ба даст биёре, чӣ қадар бо ахлоқи бузург муомила кунед. بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Ман барои ӯ пайғамбар шудам, ки шуморо ба ахлоқи ҳамида расонам. Имоми Ғаззолӣ дар китобаш овардааст, ки тамоми уламо ҷамъ шудиянд, ахлоқи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллама ҷамъ кардиянд, 10 тақсим шудай. Ахлоқи Расулуллоҳ 10 тақсим будай. Яке аз ахлоқҳои аввалин дараҷаи пайғамбари Худо яқин будай. Яқин чӣ меган, азизо? Яқин яъне ки агар ҳозир мо дар ҳамин ҷа гап занем, ки берун равшанай, ҳама мега равшанай, ҳамин яқинай. Агар мо равшан гӯему, ду кас гӯя, ки торика, ҳаминҷа шак пайдо мешавад. Яъне яқин кун. Анамихе бояд мо яқин дошта бошем, ки ду малоика ҳастай, ки тамоми савобу азоби моро менависанд.